Компания «Формула-55» дает старт новогодней мега-акции. 155 555 «Самани». Не упусти свой шанс выиграть суперприз. Переходи на сайт formula55.tk. «Формула-55». Делайте ваши ставки, господа. کاپیتانی دسته‌ها شهرت جباروف از دسته خیمه شهر دوشنبه و عادلجان ارگاشف از دسته رگریتاداز باید میدان رو انتخاب کنند و بازی فینالی جام تاجیکستان اوید با فوتبال در ورزشگاه مرکزی پایتخت شروع می‌گردد. فوتبالبازان دسته رگریتاداز با لباس‌های سفید و فوتبالبازان دسته خیمه شهر دوشنبه با لباس‌های کبود و ترسی‌های سیاه. خب امروز دوستان گرامی ما و شما شاهدی بازی از همه اساسی در سال 2006 خواهیم شد. چرا؟ زیرا اگر در چمپیونات مملکت دسته‌ها از روی امتیاز صاحب عنوان چمپیونی گردند، پس در گرفتن جام تاجیکستان حتما همین بازی فینالی غالب را معین میکنند. همین طریق دوستان گرامی حالا شما را با هیئت دسته ها شناس میکنیم. دسته رگریتاداز که از کنار راست میدان هنرنمایی میکند با چنین هیئت با میدان آمده است. دروازه‌بان رقم 16 علیشیر دادوف، تحت رقم 13 نعیم ناصیروف، رقم 19 عادل ارگاشف، کاپیتان دسته رقم 6 فاروق چوریف. دوستان گرامی حالا یک فرصتی را ما با شما میگوییم که از روی قاعده‌های نوی فوتبال یک فوتبال بازی جوان و نوراست با میدان توپ را وارد میکند و این رو هم ما در ورزشگاه مرکزی پایتخت دیدیم و حالا شناسایی را باز ادامه میدیم. رقم 12 علیشیر توختایف، رقم 17 ابراهیم ربیموف، رقم 9 خورشید محمودوف، رقم 8 نظام رحیموف، رقم 10 جمشید اسماعیلوف، رقم 20 پیرمرود برهانوف و رقم 14 منصور حکیموف.
дар айти дастаи ҳоло футболбозони дастаи регар ба ҳуҷум гузаштанд ва дар дақиқаҳои аввал футболбозони дастаи регари таъдаст ки чемпиони мамлакат чандин маротиба шуданд, соҳиби ҷом шуданд, аз дақиқаҳои аввал ба ҳуҷум мегузаранд. Дар айти эҳтиётии дастаи регари таъдаст инҳо ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. рақами 22 Фаррух Бердиев, рақами 7 Абдулло Умарбоев, рақами 11 Алишер Ҳақбердиев, рақами 21 Аббос Абдулҳаев, рақами 15 Раҳмонали Баротов, рақами 18 Назар Мирзоев ва рақами 3 Инъом Бадалов. Сармураббии дастаи регари таъдаст Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев, сардори даста Носир Бобоҷонов. дастаи химаи шаҳри Душанбе ки аз канори чапи майдон ҳунарнамоӣ дорад, бо чунин ҳайат ба майдон омадааст. дарвозабон рақами 16 Александр Муканин, рақами 17 муҳофизатгарон Ҷамолиддин Оев, Субҳон Хоҷамов, рақами 4 Умед Ҳабибуллоев, рақами 19 Раҳматулло Фузайлов, рақами 20, рақами 15 Дилшод Восиев. ҳоло ҳамлаи футболбозони дастаи регари таъдаст Ҷамолиддин Оев тӯбро бармегардонад. рақами 10 Шуҷоат Неъматов, рақами 21 Рустам Хоҷаев, рақами 5 Шӯҳрат Ҷабборов, капитани даста, рақами 11 Сӯроб Ҳамидов ва рақами 8 Алиёр Ашурмаҳмадов. дар айти эҳтиётии дастаи химаи шаҳри Душанбе инҳо нишастанд. рақами 3 Аҳлиддин Турдиев, рақами 22 Бахтиёр Ҳасанов, рақами 9 Вафо Толибов, рақами 18 Комил Саидов, рақами 1 дарвозабони эҳтиётии Амоншоҳ Саодат Сайров, рақами 6 Алишер Улмасов ва рақами 14 Абдушукур Ҷалилов. Сармураббии даста Шариф Назаров, раиси даста Исматулло Ҳаёев, сардори даста Ризвон. ҳоло дар ин ҷо қоидаи вохӯрӣ дӯстони гиромӣ вайрон карда шуд ва довари вохӯрӣ Ориф Ҷураев, довари дараҷаи байналмилалӣ ба сӯи дарвозаи дастаи Хима зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. дар назди тӯб Хуршед Маҳмудов таҳти рақами 9 ва ҳамчунин Низом Раҳимов истоданд. ҳоло дар минтақаи ҷазо бошад 5 нафар футболбозони дастаи регари таъдаст ва 8 нафар футболбозони дастаи химаи шаҳри Душанбе. ҳоло ин лаҳзаро мо муоина мекунем. зарба зада шуд, бисёр зарбаи сахт ва тӯба бубинем зарбаи дигар ва дӯстони гиромӣ Иброҳим Рабимов тақрибан дар дақиқаи 5-уми қисми аввали вохӯрӣ ҳисобро кушод. ҳоло дӯстони гиромӣ шодии футболбозони дастаи регари таъдастро мебинем ва ба назарам мо имкон хоҳем дошт ки ин гойро бубинем. бисёр ҳам имконияти хубро футболбозони дастаи регари таъдаст истифода бурданд. дӯстони гиромӣ дар вохӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон ҳисоб кушода шуд. регари таъдаст бо ҳисоби 1-0 ба сафи пеш баромад ва ҳоло хоҳиш мекунем аз коргардони барномаамон Фарҳод Раҳматов ки агар имконият бошад ин голи задашударо пешкаши мо гардонад. хуб бубинед ин лаҳзае ки гол зада шуд. Иброҳим Рабимов бисёр ҳам олӣ ҷаст ва бо як ҷасти зебо тавонист ки ҳисобро дар ин вохӯрӣ кушояд. 1-0 регари таъдаст дар сафи пеш ва ҳоло Мансур Ҳакимов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва футболбозони дастаи химаи шаҳри Душанбе ҳоло бояд зарба зананд. Рустам Хоҷаев ва дӯстони гиромӣ бояд ҳаминро зикр кард ки химаи шаҳри Душанбе аксари бозиҳои худро дар варзишгоҳи марказии пойтахт мегузаронад ва аз ин ро ин майдон барои футболбозони ин даста бисёр ҳам гуворо хуб ҳам ҳаст ва метавонанд ки бозии хуб нишон диҳанд ва ҳисобро тағйир диҳанд. ҳоло Шуҷоат Неъматов ба ин зарба нарасид ва Алишер Додов дарвозабони дастаи регари таъдаст тӯбро гирифт ва зуд ба Раҳимов мепартояд. дар навбати худ Раҳимов дар ин ҷо
тӯбро идора карда натавонист. Шуҷоат Неъматов буд ва ҳоло боз Низом Раҳимов ҳамлаи футболбозони дастаи Регарро аз канори рост ташкил карданӣ буд. Ин ба онҳо муяссар намешавад ва боз Хоҷаев, дар инҷо Алиёр Ашурмаҳмадов, хатои Алиёр Ашурмаҳмадов, Низом Раҳимов ва Хуршед Маҳмудов бо суръат ба пеш меравад. нигоҳ мекард ки кадом бозингар дар ҳолати хуб аст. Низом Раҳимов имконоти гол задан боз як маротиби дигар. аллакай Регари Тадаст дар ин 10 дақиқаи аввале ки паси сар мешавад ду ҳолати хуби голзаниро ба вуҷуд овард. агар якум зарба бо гол анҷом ёфта бошад, пас зарбаи дуюмро мо дидем. Низом Раҳимов каме саросема шуд. Александр Муканин ҳоло тӯбро ба бозӣ медорад. дӯстони гиромӣ, ҳаминро ёдрас мешавем ки барои ҷоми Тоҷикистон 21 даста аз оғоз ба мусобиқа шурӯъ карданд. дар натиҷа танҳо ба ин ду дастае ки ҳоло мо дар майдон мебинем муяссар шуд ки ба вохӯриҳои финалӣ рохат гиранд. дастаи химаи шаҳри Душанбе дар вохӯрии 1/16 финалӣ дастаи Баракати Шаҳринавро бо ҳисоби калон ва гӯшношуниди 13-0 мағлуб кард ва дар вохӯрии баргашт ин даста бо ҳисоби 6-0 шикаст хӯрд. дар даври 1/8 финалӣ футболбозони дастаи химаи шаҳри Душанбе боз бо як намояндаи лигаи аввали чемпионати мамлакатамон дастаи Ҳисор вохӯрданд. ин вохӯрӣ ҳам дар даври аввал бо ҳисоби 13-0 ба нафъи футболбозони дастаи Хима анҷом ёфт. вохӯрии дуюм аз сабаби аз бозӣ даст кашидани дастаи Ҳисор бозии баргашт баргузор нагардид. сипас дар чорякфинали вохӯриҳо дастаи Химаи шаҳри Душанбе аз вохӯриҳо озод буд. баъзе аз дастаҳо аз давом додани мусобиқа барои ҷоми Тоҷикистон даст кашиданд. Наим Носиров ҳоло дар кадрҳои шумо буд. Наим Носиров лад бардоштааст ва ба ӯ кӯмак мерасонанд. ҳоло ин ҳолати такрорро мебинем ки табибон барои кӯмак расондан ба Наим Носиров ба майдон омада буданд. сипас дар вохӯрии нимниҳоӣ ҳарифи Химаи шаҳри Душанбе ниҳоят ҳарифи пурзӯр буд. ин дастаи Вахши Қӯрғонтепа дар вохӯрии аввал дар варзишгоҳи Политехникум футболбозони дастаи Хима бо ҳисоби 2-1 ғалаба карданд. ҳоло ҳолатеро шумо дидед ки Наим Носиров лад бардошта буд. инро коргардони мо Фарҳод хеле хуб нишон дод. Фарҳод Раҳматов ва умедворам ки дар давоми дар ҷараёни бозӣ шумо чандин лаҳзаҳоеро такрор ба такрор хоҳед дид. хуб ҳоло Хоҷаев, Рустам Хоҷаев ба пешҳаракат мекунад. дар ин ҷо Одилҷон Эргашев қоидаи бозиро вайрон кард ва ҳоло футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе аз ин нуқта зарба мезананд ва дар назди тӯб капитани даста Шӯҳрат Ҷабборов ва Рустам Хоҷаев. хуб дар бозии нимниҳоӣ дар вохӯрии баргашт дар шаҳри Қӯрғонтепа футболбозони дастаи Регари Тадаст тавонистанд ки бозиро бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом диҳанд. дар натиҷа ин мусовӣ ба онҳо имкон дод ки ба вохӯрии финалӣ рохат гиранд. ҳоло девори сунъӣ гузошта шудааст. довар иҷоза медиҳад ки зарба зада шавад. Рустам Хоҷаев, зарбаи Рустам Хоҷаев, Алишер Додов дар ҷои худ аст, ором аст ва ин зарбаро дошта мегирад. боз ҳамлаи футболбозони дастаи Регари Тадаст. дар ин ҷо Восиев ба тӯб соҳиб шудааст. Хима Алиёр Ашурмаҳмадов аз Иброҳим Рабимов гузашт. Субҳон Хуҷамов ва дар ин ҷо Раҳматулло Фузайлов яке аз бозингарони беҳтарине ки ба чемпионати Тоҷикистон баргаштааст. Пирмурод Бурҳонов ҳоло дар назди ӯ Оев ва Оев тӯбро зада аз майдон берун кард. хуб дӯстони гиромӣ, дастаи Регари Тадаст дар вохӯриҳои ҷоми Тоҷикистон дар вохӯрии нахустини худ дар 8 финал бо дастаи Гвардияи шаҳри Душанбе вохӯрд ва ин бозиро бо ҳисоби 6-0 ва дар бозии ҷавобӣ бо ҳисоби 3-1 ҷамъбаст кард. дар чорякфинал Регари Тадаст ягон вохӯриро доир накард ва дар вохӯрии нимниҳоӣ бо дастаи Парвози Ноҳи Бобоҷон Ғафуров қувва озмуд ва ин вохӯрӣ ниҳоят ҳам гӯем
пуршиддат гузашт, зеро дар шаҳри турсунзода регар бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард ва дар бозии баргашт ҷавобӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров футболбозони дастаи Парвоз қариб буд ки ғолиб оянд, бо ҳисоби 2-0 ғалаба карданд ва боз қариб буд ки регари Тадаазро аз идома додани бозиҳо дар канор монанд. зеро аз ин пештар дастаи Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 маротиба регарро аз мубориза барои ҷоми Тоҷикистон бенасиб гардонида буд. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ хеле ки ман ба шумо гуфтам, мо гузориши худро аз варзишгоҳи марказии пойтахт аз вухӯрии байни дастаҳои хемаи шаҳри Душанбе ва регари Тадааз идома медиҳем. Алиёр Ашурмаҳмадов, Шӯҳрат Ҷабборов, Восиев ва дар ин ҷо Наим Носиров. аз ӯ гузашта натонист имконияти хуб барои футболбозони дастаи Хима. Рустам Хоҷаев, зарбаи Рустам Хоҷаев ниҳоят олӣ, зарбаи ниҳоят олӣ ва ҷасти олӣ дарвозабони дастаи регари Тадааз Додов, Алишер Додов ва Рустам Хоҷаев ҳарду маҳорати ниҳоят баланд нишон доданд. боз ҳоло Рустам Хоҷаев ва Маҳмудов қоидаи бозиро вайрон кард. футболбозони дастаи Хима ҳоло аз ин нуқта зарба мезананд. дар назди тӯб Рустам Хоҷаев, мо аллакай зарбаи нав задаи ӯро дидаем. ҳоло Раҳматулло Фузайлов ин зарбаро ба иҷро бояд расонад. Рустам Хоҷаев ба минтақаи ҷазо рафт. девори сунъии футболбозони дастаи регари Тадааз Пирмурод Бурҳонов, Ҷамшед Исмоилов ва Хуршед Маҳмудов. зарба ниҳоят, зарбаи хуб ва гол! 1-1. ин зарба ниҳоят сахт буд ва футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе баъди зарбаи ниҳоят хуби Раҳматулло Фузайлов ҳисобро кушоданд. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ дар вухӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон ҳисоб баробар шуд 1-1. футболбозони дастаи регар ҳоло ҳамлаи худро ташкил мекунанд. ҳамин тариқ дақиқаи 13-уми қисми яквали вохӯрӣ 1-1. Раҳматулло Фузайлов ҳисоби ин вохӯриро баробар кард. ҳоло боз ҳамла барои тӯб Восиев бо Тухтаев ва ҳоло бояд Тухтаев тӯбро бояд ба бозӣ дарорад. футболбозони дастаи регари Тадааз ҳоло тӯбро ба бозӣ медароранд. Иброҳим Рабимов, Ҷамшед Исмоилов, боз Иброҳим Рабимов. ҳамлаи футболбозони дастаи регар аз канори чапи майдон. тӯб аз майдон берун шуд. Ҷамолдин Оев тӯбро ба Восиев медиҳад. мо албатта дӯстони гиромӣ дар ҷараёни ин вохӯриҳо такрори голро надидем ва гумон мекунам ки ҳоло мо такрори ин голи задашударо, голи ҷавобиро хоҳем дид. ҳоло аз Фарҳод хоҳиш мекунем ки ин голро такроран ба шумо нишон диҳад. ҳоло Алиёр Ашурмаҳмадов дар кадрои шумо Алиёр Ашурмаҳмадов лад бардоштааст, ба ӯ кӯмак мерасонанд ва футболбозони дастаи Хима бояд зарба зананд. ҳоло ин зарба боз Раҳматулло Фузайлов тӯбро ба минтақаи ҷазо мезанад. дар ин ҷо муҳофизатгарони регари Тадааз хуб бозӣ мекунанд. Шӯҳрат Ҷабборов хеле ором, бисёр хуб. Иброҳим Рабимов имконияти хуб барои Хуршед Маҳмудов буд, вале ин кор ба ӯ муяссар нашуд. нав Хуршед Маҳмудов ба тӯб соҳиб мешавад ва дар навбати худ Алиёр Ашурмаҳмадов қоидаи бозиро вайрон мекунад ва аввалин корти зард дар ин вохӯрӣ бояд нишон дода шавад. ҳамин тавр ҳам ҳаст. Алиёр Ашурмаҳмадов
دقیقه 15 وخوری و اشور محمدوف صاحب کورت زرد می شود. این اولین کورت زرد در این وخوری است. من دوستان گرامی با شما داوران وخوری امروز رو الحال شناس نکردم. داور در میدان عارف جورایف داور درجه بین المللی از شهرینو و او رفشان اشماتوف از قرقونتپا و سفر محمد شوی مردانوف از نوحه خراسان کمک میرسونند. داور احتیاطی رستم خولوف. ناظر داوران در بازی امروز نایب رئیس فدراسیون فوتبال تاجیکستان میرزا محمدجانov باز یک امکانیت برای فوتبالبازان دسته ریگری تداعی بود. چقدر که میبینیم آفتاب برای الکساندر موکانین کمی دشواری رو پیش آورد ولی او توانست که از عهده داشته گرفتن این توپ برآید. حالا توپ در مرکزی میدان است. پیرمرود برهانوف ابراهیم ربیموف با پیش حرکت میکند. خورشید محمودوف جمالدین اویف. خورشید محمودوف وضعیت خیلی خلای برای گل. و نهایت دوستان گرامی حساب در بخوری این روزه الکی تغییر یافت. دقیقه 16 قسم اولی بازی حساب 2-1 ریگری تداست با صفی پیش برآمد. خب بازی سرگل الکی ما و شما و تماشابینان سرشموری که امروز تقریبا 10,000 نفر به این میدان آمدند از این بازی سرگل و زیبا لذت میبرند. امکانات ها خوب استفاده برده میشوند و چقدر که دوستان گرامی ما الکی در آغاز با شما گفتم امروز ما شاهدی باز گل های زیاد خواهیم شد. تکرار این گل رو میبینید. خورشید محمودوف ببینید خیلی آرام توانست که الکساندر موکانین که با پیش برآمده بود فریب داد و موکانین شما از تکرار دیدید چیزی کرده نمیتوانست و ما هم می نویسیم خورشید محمودوف دقیقه 16 2-1. حالا فوتبالبازان دسته خیمه به هجوم میگذارند. جمالدین اویف سهراب حمیدوف چیزی نشده است. ابراهیم ربیموف امکانیت حمله کردن برای فوتبالبازان دسته ریگری تداست. نظام رحیموف با امید حبیباللهیف در پیش اوست. ضربه نهایت سست ضعیف است و این ضربه رو الکساندر موکانین داشته گرفت. همین طریق دوستان گرامی در وخوری فینالی جام تاجیکستان حساب 2-1 دقیقه 18 قسم اولی وخوری ریگری تداعی در صف پیش قرار دارد و فوتبالبازان دسته خیمه شهر دوشنبه مراتبه دوم الکی همچون گویم دنبالگیر باید برای عوض کردن حساب کمک کنند. جمشید اسماعیلوف در اکران های شما، پیرمرود برهانوف، خورشید محمودوف، باز جمشید اسماعیلوف، ابراهیم ربیموف و یک پرتابی او به عنوان است و توپ از میدان بیرون شد. خب شما دوستان گرامی در این پلان هایی که حالا میبینید صحنه زیبای ورزشگاه مرکزی پایتخت رو میبینید. ورزشگاه مرکزی پایتخت کشورمون بسیار هم سال روان ترمیم و تعمیری خوب گردید و شماره جایهای نشست آن هم با 23,500 رسانیده شد. یک صاحب ورزشگاه برهوا شدیم و من بعد برای گذراندن بازی‌های بین المللی برای ما مشکلی پیدا نخواهد شد، زیرا در گذشته نزدیک ناظران فدراسیون فوتبالی هم امید جهانی و هم آسیا از ورزشگاه ما شکایت داشتند. حالا شجاعت نعمتوف، حمله خیمه، سهراب حمیدوف بسیار خوب، در اینجا توختایف وصیف حمله خیمه رو ادامه میدهد. خورشید محمودوف و چخیلی که میبینیم باز یک نفر بازیگر در اینجا از پای زده افسانیده شده است و باید با او کمک طبی رسانیده شود. حالا ما در بین میدان جمشید اسماعیلوف رو میبینیم تحت رقم 10 جمشید اسماعیلوف، عضو دسته منتخب جوان کشورمان که به نزدیکی 24 اکتبر با بازی‌های فینالی جام آسیا با هندوستان سفر میکنند.
як лаҳза таваққуф дар бозии финалии ҷоми тоҷикистон байни дастаҳои химаи шаҳри душанбе ва регари тадас. химаи шаҳри душанбе дар бозиҳои ҷоми тоҷикистон бори аввал ба вохӯрии финалӣ роҳхат гирифтааст. регари тадас бошад аллакай 3 маротиба соҳиби ин унвон аст, яъне соҳиби ҷоми тоҷикистон аст. ба назар намегирем унвони чемпиониро соҳиб шудани ин дастаро. хуб, ҳайати дастаи регари тадас ва ҳамчунин ҳайати дастаи химаи шаҳри душанбе имрӯз дар ҷумҳуриямон аз беҳтаринҳоанд. дар ҳайати дастаи химаи шаҳри душанбе мо беҳтарин ситораҳоеро мебинем ки шариф назаров онҳоро гирд овардааст ва мақсади дастаам унвони чемпиониро ба даст овардан. аллакай онҳо ба бозии финалӣ барои ҷоми тоҷикистон баромаданд. ҳоло боз имконият барои низом раҳимов, ин тӯби партофтаи рабимов ба низом раҳимов нарасид. агар не аз самти рост ҳамлаи футболбозони дастаи регари тадас бештар мешуд. сӯроб ҳамидов, рустам хоҷаев, умед ҳабибуллоев ва боз рустам хоҷаев. хато хуршед маҳмудов ва пирмурод бурҳонов. пирмурод бурҳонов ба пеш ҳаракат мекунад бо суръати баланд. восиф аз паси ӯ аз ин муҳофизатгарон гузашта наметавонад ва субҳон хоҷамов тӯбро аз назди пои ӯ мегирад ва дар натиҷа пирмурод бурҳонов қоидаи вохӯриро бозиро вайрон кард. раҳматулло фузайлов, як паси баланд ба пеш ба сӯи минтақаи ҷазо алишер додов. ду нафар ҳамлагарони дастаи хима, ҳам сӯроб ҳамидов ва ҳам шуҷоат неъматов ба ин тӯб нарасиданд. наим носиров. ҳамлаи умуман футболбозони дастаи регари тадас бибинед аз паҳлӯҳои майдон зиёдтар ба чашм мерасад. хима бошад бештар кӯшиш мекунад ки аз маркази майдон ба сӯи дарвоза зарба занад. ҳоло боз ин кор ба амал оварда шуд. зарбаи сӯроб ҳамидов. зарбаи сӯроб ҳамидовро алишер додов дошта мегирад. зарба он қадар хафнок ҳам набуд, вале сӯроб ҳамидов метавонист ба кунҷи дарвоза зарба занад. хуршед маҳмудов ва александр муканин. александр муканин дар бисёр дастаҳои тоҷикистон дӯстони гиромӣ ҳунарнамоӣ кардааст. мо ӯро дар дастаи садам як вақту ҳунарнамоиашро дидем. баъдан фаъолияти бештари ӯ ба дастаи варзоб пеш меояд. пирмурод бурҳонов ҳоло як зарбаи дигар ва ин зарбаш ниҳоят баланд аз тири дарвоза боло ба беруни майдон рафт. александр муканин бори дигар тӯбро ба бозӣ медорад. хуб, алҳол мо мураббиёни дастаро намебинем. мураббиёни даста оҳиста оҳиста дастурҳои худро ба футболбозон медиҳанд. ҷамшед исмоилов, пирмурод бурҳонов, хуршед маҳмудов. як паси зебои техникӣ вале каме хато буд ва ин гӯем паси додаи пирмурод бурҳонов ба хуршед маҳмудов нарасид. хоҷаев, ҳамлаи футболбозони дастаи хима боз ба марказ. дар ин ҷо муҳофизатгарон ниҳоят қавӣ ҳастанд. агар ба вохӯрии пешинаи дастаи регари тадас ва химаи шаҳри душанбе дар чемпионати мамлакат назар кунем, ин вохӯрӣ дар шаҳри душанбе гузашта буд ва бо ҳисоби 1-0 футболбозони дастаи регари тадас ғалаба карданд. ҳайат каме тағйир ёфтааст. дар ҳайати дастаи регари тадас маъруф рустамов нест. ба ҷои ӯ имрӯз дар ин хат одилҷон эргашев бозӣ мекунад. дар ҳайати дастаи хима бошад тағйирот хеле зиёд аст. дар он вақт рустам ҳайдаралиев бозӣ дошт, ӯ имрӯз бозӣ намекунад. ҳоло хуршед маҳмудов, боз имконият барои рабимов. аз чӣ бошад хати ҳимояи дастаи химаи шаҳри душанбе он қадар гӯем бозии хуб нишон намедиҳад. аз ҷониби аз самти чап хато бисёртар ба чашм мерасад. маҳз голҳое ки дар
قسمی در این قسمی که شما میبینید با دروازه زده شدن محض از جانب چپ میدان از طرفی که حالا جمالدین اویف دفاع میکرد از اینجا زده شدند. پس معلوم شد که خط دفاعی دسته خیمه از کنار چپ سستر است و همین رو هم فوتبال بازی دسته ریگری تداز استفاده میبرند. دادوف سخت توپ رو به پیش میزند. در اینجا منصور حکیموف در وخوری نیم نیویی 2 گل رو به دروازه دسته پرواز نوحی بابا جان غفور زده بود. خوب باز همین رو گفتم ممکن است که در اون بازی همچنین چیزی که گفتم رستم حیدرعلیف بازی نکرد و وخوری دور اولی این دسته ها در شهر توسوزاده با فایده دسته خیمه شهری دوشنبه با حساب 3-2 جنبست شده بود. اگر دوستان گرامی با تاریخ برگزاری بازی های جام تاجیکستان نظر افکنیم پس گفتن لازم است که سال 1992 هنوز آن سالی که دسته پامری دوشنبه وجود داشت با ستاره های خود صاحب عنوان ببخشید جام تاجیکستان شده بود. بعدا سال 1993 دسته ستاره دوشنبه صاحب این جام گردید. سال 1994 دسته رفشانی کلوب، سال 1995 دسته پختکاری نوی جبار رسولوف و رحمت الله فوزایلوف مؤلف گل جوابی به دروازه دسته ریگری تداس خطا میکند. باز شهرت جباروف نیاید ضربه شهرت جباروف خوب بود و خیلی که دوستان گرامی دیدیم ضربه شهرت جباروف خیلی بلند از دروازه به بیرون رفت. سپس جام تاجیکستان بین سالهای 1996 و 97 گذرانیده شد. در اون وقت دسته وحش قرغون تپه صاحب این جام گردید. در موسم سال 1997 98 با فوتبالبازان دسته خوجند از ساحل سیر نصیب کرد که صاحب جام تاجیکستان شوند. حالا حمله دسته خیمه رستم خوجاєв امکانیت برای علیار اشورامدوف امکانیت خوبی گلزنی دارد ولی این کارو نکرد. ضربه نیاید ضربه خوبی شهرت جباروف سراسیمه شد. برای علیار اشورامدوف امکانیت بود، فرصت بود. حالا علیشیر دادوف رو ما در کادرهای خودمون میبینیم و محافظتگران رو دعوت میکند که چنین خطاها رو صادر نکنند. در حقیقت نیاید امکانیت برای برابر کردن حساب بود. باز یک امکانیت دیگر و خورشید محمودوف توپ را از منطقه جزا بیرون میکند. منصور حکیموف و توختاєв بسیار هم دغلانه شجاعت نعمتوف از پشت با ضربه پای توختاєв را زده از پای افتاند. در اینجا بسیار جراحت وزن بودنش ممکن است. حالا از کارگردان خواهش میکنیم که لحظه‌ای که پیشتر بود و قریب با گل انجام یافته بود ضربه شهرت جباروف رو منظوری بینندگان گرداند. در اینجا ما میبینیم که شجاعت نعمتوف هم لط برداشته است و با آنها کمک طبی رسانیده می شود. خب شما در کادرهای خود مخلصان رو میبینید. مخلصان نه اونقدر زیاد چخیلی که ما بارها در گزارش‌های خود گفتیم در شهر دوشنبه مخلصانی که فوتبال رو دوست می‌دارند اونقدر زیاد نیستند. از این خاطر در ورزشگاه‌ها شماره کمی مخلصان گرد می‌آیند. در نویه‌ها باشد هم در شهر ترسونزاده. حالا کارت زرد با شجاعت نعمتوف این کارت دوم در بازی امروز است. الکی یک مرتبه علیار اشورامدوف حمله‌گری دسته خیمه با کارت زرد آگاهانیده شده بود. حالا باشد شماره دهمی دسته خیمه شجاعت نعمتوف هم کارت زرد گرفت. در حقیقت بسیار هم حالت ناباب بود. مخلصان را حالا شما دیدید و فوتبالبازان دسته ریگر باید ضربه زنند. نعیم ناصیروف، پیرمراد برهانوف. حالا پیرمراد برهانوف
дар назди ду нафар муҳофизатгарон тӯбро футболбозони дастаи регар ба бозӣ медоранд. Ҷамшед Исмоилов бояд ин корро ба иҷро расонад. Мансур Ҳакимов ва хато аз ҷониби Мансур Ҳакимов. Хуб дӯстони гиромӣ, ҳамин тариқ соли 1998 дастаи варзоби Душанбе ки дар иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бозиҳои ҷоми иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷоми чемпионҳо маҳорати олӣ нишон дод, соҳиби ҷоми Тоҷикистон шуд. Боз як хатои дигар аз ҷониби Умед Ҳабибуллоев. ҳоло довар ба табибони дастаи регри Тадас иҷозат медиҳад ки ба майдон оянд. Сипас соли 1999 ҳам варзоби Душанбе бори дигар ҷоми Тоҷикистонро ба даст овард. солҳои 2001 регри Тадас, 2001-2002 боз регри Тадас ҷоми Тоҷикистонро ба даст овард. Сипас соли 2002 Хуҷанди Хуҷанд, соли 2003 Вахши Қурғунтепа, соли 2004 авиатори нои Бобоҷон Ғафуров ки имрӯз номи худро ба парвоз иваз кардааст. ва соли 2005 ниҳоят дар вохӯрии финалӣ шумо дар ёд доред байни дастаҳои Вахши Қурғунтепа ва регри Тадас баъди задани силсилаи зарбаҳои 11 метра ғолиб муайян шуд ва регри Тадас дар он вохӯрӣ пирӯзӣ ба даст овард. имрӯз бошад боз регри Тадас дар вохӯрии финалӣ ин навбат бо дастаи Химаи шаҳри Душанбе қувва озмида истодааст ва то ин дам ҳисоб 2-1 ба нафъи футболбозони ин даста аст. Хуршед Маҳмудов, ҳоло боз Хуршед Маҳмудов ба пешҳаракат мекунад. дар назди ӯ Мансур Ҳакимов ӯ хост Рустам Хоҷаевро фиреб диҳад, ин ба ӯ муяссар нагардид. Сӯроб Ҳамидов танҳост дар маркази майдон ва Одилҷон Эргашев капитани дастаи регри Тадас дар ин вақт қоидаи бозиро вайрон кард. боз Сӯроб Ҳамидов, Наим Носиров, як хато, Алишер Тухтаев, Одилҷон Эргашев ва Мансур Ҳакимов аз канори рости майдон. Хуршед Маҳмудов боз хеле хуб мегузаранд футболбозони дастаи регри Тадас аз муҳофизатгарон ва дар навбати охир Ҷамолдин Оев. ҳоло фурсати мувофиқ барои футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе буд, вале Ҷамшед Исмоилов ин ҳамларо баргардонид. Фаррух Чориев, Ҷамшед Исмоилов ва боз хато аз ҷониби Алиёр Ашурмаҳмадов. ва фикр мекунам ки дӯстони гиромӣ дар ин вохӯрӣ дар ин лаҳзаҳое ки мо аллакай тамошо дорем бисёр тезу тун мегузарад ва то анҷоми вохӯрӣ тақрибан боз 10 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. анҷоми қисми аввали вохӯрӣ ҳисоб 2-1 дар сафи пеш футболбозони дастаи регри Тадас ва онҳо боз ҳуҷум мекунанд. Сӯроб Ҳамидов ва дар ин ҷо хеле хуб муҳофизатгар Фаррух Чориев омадааст ва Пирмурод Бурҳонов бо Ҷамолдин Оев мубориза мебаранд. Ҷамолдин Оев ором аст. Раҳматулло Фузайлов, Восиев, Хуршед Маҳмудов ва дар ин ҷо боз Чориев ба тӯб соҳиб мешавад. Хуршед Маҳмудов бошад дар ин ҷо лад бардоштааст. зарба ба пои ӯ бархӯрд. боз як исти дигар дар вохӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон бо ширкати дастаҳои регари Тадас ва Химаи шаҳри Душанбе. дӯстони гиромӣ, ёдрас мешавем ки голи аввалинро дар дақиқаи панҷуми вохӯрӣ Иброҳим Рабимов ба дарвозаи дастаи Хима зада ҳисобро боз кард. сипас футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе тавассути зарбаи сахти Раҳматулло Фузайлов ҳисобро баробар карданд. боз дар дақиқаи 16 ба Хуршед Маҳмудов муяссар шуд ки регари Тадасро боз ба сафи пеш барорад. бози ниҳоят хуб. шумо гузориши моро аз ҷараёни ин вохӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон
бо ширкати дастаҳои химаи шаҳри душанбе ва регари тадаз тамошо доред. футболбозони дастаи регари тадаз бо либосҳои сафед аз канори рости майдон ва химаи шаҳри душанбе бо либосҳои кабуд аз ҷониби чап ҳунарнамоӣ доранд. алишер тухтаев, ҷамшед исмоилов хеле хуб, маҳорати фардӣ, техникии хуб, мансур ҳакимов, низом раҳимов ба пеш ҳаракат мекунад. рабимов дар ин ҷо дар минтақаи ҷазо ва мансур ҳакимов ҳамлагари дастаи регари тадаз бисёр хуб, бисёр олӣ. ӯ дид ки дарвозабон хеле аз дарвоза берун шудааст, хост аз болои сари ӯ тӯбро ба вориди дарвоза гардонад, вале зарбааш хато рафт. александр муканин ҳоло зарбаи александр муканин ба самти чапи майдон. дар он ҷо шуҷоат неъматов, субҳон хуҷамов, як паси баланд ба сӯи ҳамлагарон ва наим носиров тавонист тӯбро аз минтақаи ҷазо берун кунад. алиёр ашурмаҳмадов, оев, ашурмаҳмадов, восиев, дилшод восиев ва тухтаев. тӯб ҳанӯз аз майдон берун нашудааст ва ҳоло футболбозони дастаи хима ҳамлаашонро идома медиҳанд. алиёр ашурмаҳмадов, восиев хеле хуб ду нафарро фиреб дод. дилшод восиев узви дастаи мунтахаби ҷавони кишварамон ва иброҳим рабимов муаллифи голи аввалин дар ин ҷо қоидаи бозиро вайрон кард ва футболбозони дастаи хима бояд зарба зананд. хуб, тақрибан 8 метр дуртар аз ин нуқтае ки ҳоло шумо мебинед, як маротиба раҳматулло фузайлов тӯбро ба дарвозаи дастаи алишер додов задааст. ҳоло додовро мо мебинем ки девори эҳтиётиро ба тартиб меорад. хуршед маҳмудов бо пирмурод бурҳонов ва ҳоло додов дар назди ӯ шуҷоат неъматов истоданд ва раҳматулло фузайлов зарба мезанад. зарбаи сахт, ниҳоят сахт. дар он ҷо рустам хоҷаев ба тӯб мерасад ва онро ба минтақаи ҷазо бармегардонад. иброҳим рабимов, боз як зарбаи дигар барои дарвозабон ин душвор нест. додов ҳоло бояд футболбозони дастаи химаи шаҳри душанбе тактикаи бозии худро бояд дигар кунанд, то ки муовизатгарони дастаи регар дар ғафлат афтанд. раҳматулло фузайлов, алиёр ашурмаҳмадов ва дар ин ҷо ҳолати ғайрибозӣ аз ҷониби довари канори ба қайд гирифта мешавад, вале бозӣ идома дорад. дилшод восиев як зарбаи ниҳоят зарбаи хуб барои сӯроб ҳамидов ва чӣ хеле ки дӯстони гиромӣ дидем, сӯроб ҳамидов дар ин ҳолат метавонист ин фурсати мувофиқро истифода барад. ҳоло додов ҳайрон аст чаро футболбозон муовизатгарон ба ин амал роҳ доданд ва футболбозони дастаи регар ҷамшед исмоилов тӯбро ба бозӣ даровард ва дар ин ҷо футболбозони дастаи хима ҳуҷум мекунанд. ду нафар бархӯрди бозингарони дастаи химаи шаҳри душанбе ҳоло ба восиев бояд кӯмак расонанд. дар ин ҷо ҷамолиддин оев ва дилшод восиев ба ҳам бархӯрданд, ду нафар бозингарони дастаи химаи шаҳри душанбе ва дар натиҷа дилшод восиев ба назарам ҷароҳати вазнин бардошт ва агар имконият бошад мо боз ҳамон лаҳзаи пеш аз ин вохӯрӣ ба вуҷуд омадаро агар дида тавонем хеле хуб мешуд. сӯроб ҳамидов тақрибан аз масофаи 2 метр тӯбро ба дарвозаи дастаи регари тадаз зада натавонист. фарух авезов дар ин ҷо роҳбарони дастаи регари тадаз ҳоло манзури шумо ҳастанд. ҳабибуллоев бо ҷамъи ёронаш нишастанд. шӯрат аъзамов ҳам ва ҳоло як ҳолати ниҳоят вазнин бартараф шуд. дилшод восиев саломат аст, хуб аст, вазъи худро дар вазъияти хуб ҳис мекунад ва бозӣ идома меёбад.
умед ҳабибуллоев, шариф назаров дар кадрои шумо. шариф назаров бо ҷамъи ёронаш аз дастаи химаи шаҳри душанбе, рустам хоҷаев бо муҳофизатгарон боиз дорад. одил эргашев ба тӯб соҳиб мешавад ва ҳоло иброҳим рабимов ҳамла ба самти рост, аз самти рост ба чап мегузашт, вале зарбаи иброҳим рабимов хато буд. ҷамолдин оев, алиёр ашурмаҳмадов, дилшод восиев. бешубҳа дилшод восиев дар вохӯрии имрӯза яке аз беҳтаринҳост дар ҳайати дастаи химаи шаҳри душанбе. ва футболбозони дастаи регри тадас ҳоло тӯбро ба бозӣ медоранд. ҷамшед исмоилов, пирмурод бурҳонов ва пирмурод бурҳонов бо дасташ дилшод восиевро дошт ва ҳоло футболбозони дастаи хима тӯбро ба бозӣ медоранд. раҳматулло фузайлов, аслан ҳамаи зарбаҳои ҷаримавиро раҳматулло фузайлов аз дастаи ладаи талияте ки дар марҳилаи дуюм ба дастаи хима пайваста аст ба иҷро мерасонад. ҷамшед исмоилов, рабимов, шуҷоат неъматов, шӯрат ҷабборов. имрӯз ду зарбаи ӯро мо дидем. боз имконият ҳаст, зарба зада мешавад. додов бисёр хуб тӯбро баргардонид ва боз имконият барои дилшод восиев буд. дилшод восиев ноӯҳдабароёна ин зарбаро ба муҳофизатгар зад. дар навбати худ ду нафар бозингарони дастаи регри тадас лад бардоштанд, ҳам дарвозабон додов, алишер додов ва ҳам ним ҳимоятгар ҷамшед исмоилов. ҳоло ҷамшед исмоилов аз ҷои хеста аст, довар бошад. алиёр ашуромадовро ором мекунад. алиёр ашуромадов аллакай як корти зард дорад. дар сурати чунин даъвоҳо довар метавонад ӯро аз майдон ронад. корти дуюми зард ва он ба корти сурх табдил меёбад. аз инро бояд алиёр ашуромадов худро ором кунад. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ, шумо гузориши моро аз бозии финалии ҷоми тоҷикистон бо ширкати дастаҳои химаи шаҳри душанбе ва регри тадаз манзур доред. ҳисоб 2-1 дар сафи пеш футболбозони дастаи регри тадаз. дар ин бозӣ голҳоро иброҳим рабимов ва хуршед маҳмудов аз дастаи регри тадаз, раҳматулло фузайлов аз дастаи хима ба нишон расонданд. ҳоло дарвозабони дастаи регри тадаз додов аз ҷониби доварон, аз ҷониби табибон кӯмак мегирад ва дар навбати худ чиқеде ки дар ин наворҳо мебинем шариф назаров бо ҷамъи ёрони худ албатта аз натиҷа розӣ нест. инро аз ваҷҳи ӯ пай бурдан мумкин аст ва футболбозони дастаи хима бояд тӯбро ба бозӣ дароранд. ҷабборов, оев, умед ҳабибуллоев як зарба ба сӯи минтақаи ҷазо. дар ин ҷо муҳофизатгарон хуб боз мекунанд. наим носиров ва боз хуб дар ин ҷо хуршед маҳмудов бо ҷамолдин оев тӯбро гирифтааст. ҳамлаи футболбозони дастаи хима бисёр ҳам хуб. як зарбаи ҷамолдин оев имкон дошт ки боз ба пеш равад. алишер додов дарвозабони дастаи регри тадас аз муҳофизатгарон норозист. одилҷон эргашев дар бозии имрӯза хеле кам дар бозӣ фаъолияташ сустар аст нисбат ба бозиҳое ки пештар буданд. низом раҳимов ва умед ҳабибуллоев ин зарбаро бармегардонад. боз ҳамлаи футболбозони дастаи регри тадаз. ин навбат ҳоло александр муканин ба тӯб соҳиб аст. александр муканин, раҳматулло фузайлов, хатои раҳматулло фузайлов. имрӯз раҳматулло фузайлов он қадар пасҳои хуб ба ёрони худ дода наметавонад. умед ҳабибуллоев ҳам дар
چخیلی که دیدیم در یک حالت آرام توپ رو زده از میدان بیرون کرد. حالا دوستان گرامی وقت اساسی قسم اولی وخوری به انجام رسیده است و داور 2 دقیقه وقت ایلوگی تعیین میکند. در حقیقت است در بازی امروزه بود. حالا رستم خوجاєв فوتبالبازان دسته رگری تداز به شوپه خوب حمایت میکنند. جمشید اسماعیلوف ضربه به سوی پیرمراد برهانوف و این ضربه رو پیرمراد برهانوف استفاده برده نمیتواند. مکانین یک ضربه به پیش. توختایف محافظتگر ابراهیم ربیموف خورشید محمودوف باید توپ رو میگرفت ولی در اینجا فوتبالبازان دسته خیمه خوب بازی کردند. باز جمشید اسماعیلوف توپ رو به سوی منصور حکیموف میپرتاید ولی منصور حکیموف در آنجا نیست. الکساندر مکانین دروازه‌بان دومی دسته منتخب تاجیکستان. چقدر که شما میدونید دروازه‌بان دسته اولی تاجیکستان این دروازه‌بان دسته بخش قرغان‌تپه. حالا در اینجا قاعده بازی ویران کرده شد مقابل خورشید محمودوف و دروازه‌بان اولی دسته منتخب تاجیکستان اصلی نبی‌بولویف دروازه‌بان دسته بخش قرغان‌تپه است. در نوبت خود حالا علیشیر دودوف هم از نظر مربیان دسته منتخب المپی میگذرد، هم دسته منتخب کشورمون و در حقیقت دروازه‌بان‌های خوب در هیئت دسته‌های تاجیکستان هستند. رستم خوجاєв آرام است، زود توپ رو به اویف میپرتاید. مکانین و در اینجا دوستان گرامی قسم اولی وخوری فینالی برای جام تاجیکستان به انجام رسید. حساب وخوری 2-1. از جریان قسم دومی وخوری گزارش ما رو بعداً تماشا خواهید کرد. دوستان گرامی گزارش رو از قسم دومی وخوری فینالی برای جام تاجیکستان با شرکت دسته‌های خیمه شهر دوشنبه و رگری تداز دوام میدیم. حالا فوتبالبازان دسته رگری تداز از کنار چپ با لباس‌های سفید و فوتبالبازان دسته خیمه با لباس‌های کبود از جانب راست با بازی شروع کردند. یادرس میشیم که دوستان گرامی حساب تا این دم 2-1 در سوی پیش فوتبالبازان دسته رگری تداز. در قسم اولی وخوری در دقیقه 5 با ابراهیم ربیموف میسر شد که حساب را کشاید. سپس در دقیقه 16 خورشید محمودوف گل دومی دسته رگری تداز را به نشان رساند. در دقیقه پیشتر کمی پیشتر با فوتبالباز دسته خیمه رحمتالله فضایلوف میسر شد که از ضربه جریموی گل جوابی دسته خیمه را به دروازه زند. حالا جمشید اسماعیلوف ماهرانه توانست که توپ را از منطقه جزا بیرون کند. خوب برای آنهایی که گزارش ما را از این دم برای به تماشا شروع کردند ما هیئت دسته ها رو به شما معرفی میکنیم. دسته رگری تداز در وخوری امروزه با چنین هیئت به میدان برآمده است. دروازه‌بان رقم 16 علیشیر دودوف، رقم 13 نعیم ناصیروف، رقم 19 عادل ارگاشف کاپیتان دسته، رقم 6 فاروق چوریف، رقم 12 علیشیر توختایف، رقم 17 ابراهیم ربیموف، رقم 9 خورشید محمودوف، رقم 8 نیزوم رحیموف، رقم 10 جمشید اسماعیلوف، رقم 20 پیرمراد برهانوف و رقم 14 منصور حکیموف. در هیئت احتیاطی دسته رگری تداز این بازیگران حضور دارند. رقم 22 دروازه‌بان فاروق بردیف عضو دسته نورسانی تاجیکستان، رقم 7 عبدالله عمربویف، رقم 11 علیشیر حق بردیف، رقم 21 عباس عبداللهیف، رقم 15
раҳмоналӣ баротов, рақами 18 назар мирзоев ва рақами 3 инъом бадалов. Сармураббии даста муҳаммадҷон ҳабибуллоев, сардори даста носир бобоҷонов. ҳоло футболбозони дастаи Хима ҳуқуқ пайдо карданд ки аз ин нуқтае ки Раҳматулло Фузайлов истодааст ба сӯи дарвозаи дастаи Регар зарба зананд. хуб аслан зарбаҳои ҷаримавиро маҳз Раҳматулло Фузайлов дар қисми аввали вохӯрӣ ба иҷро мерасонд. ҳоло Раҳматулло Фузайлов зарба мезананд ва ҳамаи бозигарони дастаи Химаи шаҳри Душанбе тақрибан 7 нафар дар минтақаи ҷазо буданд ва ҳоло боз зарбаи кунҷӣ аз канори рости майдон Шӯрат Ҷабборов капитани даста барои задани ин зарба тайёрӣ мебинад. дар минтақаи ҷазо бошад чӣ хеле ки навак как шумо дидед бозигарони дастаи Хима ҳамагӣ дар он ҷо ҳузур доранд. зарба зада шуд, муҳофизатгарон тӯбро баргардониданд, боз Ҷамолиддин Оев тӯбро ба минтақаи ҷазо партофт ва аллакай вазъияти гӯем бисёр ҳам ноқулай дар назди дарвозаи дастаи Регари Тадааз барҳам хӯрд. хуб соҳибони майдон дар ин бозӣ нест, ҳарчанд дастаи Химаи шаҳри Душанбе дар майдони худ бозӣ мекунад, дар майдони марказии пойтахт, дар варзишгоҳи марказӣ, вале дар имрӯзе ки ин бозӣ баргузор бисёр вазъияти хуб барои Шуҷоат Неъматов буд, боз Рустам Хоҷаев, боз як зарбаи дигари Шӯрат Ҷабборов. имрӯз зарбаҳои Шӯрат Ҷабборов хатоанд. чӣ хеле ки мебинем аллакай дар қисми аввал чанд зарбааш хато рафта буд ва ҳоло бозигари дастаи Регари Тадааз лад бардоштааст. бубинем ин бозингар кист. ба назарам Тухтаев аст. Тухтаев дар қисми аввали вохӯрӣ чанд маротиба лад бардошт ва дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. вазъияти ниҳоят қулай буд барои голзанӣ, вале дарвозабони дастаи Регари Тадааз хуб бозӣ кард. шумораи мухлисоне ки дар ин варзишгоҳ он қадар зиёд нестанд, тақрибан 10 000 нафар ҳоло шумо мебинед ва дӯстони гиромӣ ҳаминро бояд гуфт ки тавассути телевизиони калоне ки дар варзишгоҳи марказӣ гузошта шудааст ва ин ҳам дар арафаи 15-солагии истиқлолияти мамлакат гузошта шуд. варзишгоҳи марказии пойтахт таъмир гардид. ҳамин гуна варзишгоҳ соҳиби як гӯем экрани ниҳоят калон шуд ки мухлисон метавонанд дар он ҷо лаҳзаҳои такрори бозиро хуб тамошо кунанд. албатта ин рӯбахш аст. мо оҳиста оҳиста ба давлатҳои пешрафтаи дунё баробар мешавем ва имконият дорем ки техникаро хуб истифода барем. аз ҷумла телевизиони Тоҷикистон ҳам имкониятҳои додани такрори голҳоро пайдо кард ва аллакай шумо аз қисми аввали ин вохӯрӣ аз гуфтаи мо огоҳ шудед. хуб вохӯрии финалӣ барои ҷоми Тоҷикистон идома дорад. Химаи шаҳри Душанбе ва Регари Тадааз боз дар ин майдон дақиқаҳои боқимондаи вохӯрии финалиро паси сар мекунанд. хуб дастаи Химаи шаҳри Душанбе дар бозии имрӯза бо чунин ҳайат ба майдон омадааст. дарвозабон Александр Муканин, рақами 17 муҳофизатгар Ҷамолиддин Оев, рақами 4 Субҳон Хоҷамов, рақами 19 Умед Ҳабибуллоев, рақами 20 Раҳматулло Фузайлов, рақами 15 Дилшод Восиев, рақами 10 Шуҷоат Неъматов, рақами 21 Рустам Хоҷаев, рақами 5 Шӯрат Ҷабборов, рақами 11 Сӯроб Ҳамидов ва рақами 8 Алиёр Ашурмамадов. Сӯроб Ҳамидов ва Алиёр Ашурмамадов дар хати пеши даста ҳунарнамоӣ доранд. дар ҳайати эҳтиётии даста ин бозингарон қарор доранд. рақами 3 Аҳлиддин Турдиев, рақами 22 Бахтиёр Ҳасанов, рақами 9 Вафо Толибов, рақами 18 Комил Саидов, рақами 1 Амоншо Саудат Сайров, рақами 6 Алишер Улмасов ва рақами 14 Абдушукур Ҷалилов. Сармураббии даста Шариф Назаров, раиси даста Исматулло Ҳаёев. ҳоло тӯб дар нимаи майдони дастаи Регари Тадааз. футболбозони ин даста кӯшиш мекунанд ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд. ҳоло Иброҳим Рабимов хеле хуб ором аз назди пои Раҳматулло Фузайлов тӯбро гирифт. имконияти ҳамла кардан барои футболбозони дастаи Регари Тадааз. Низом Раҳимов тӯбро хеле дур партофт ва аз ин рӯ ба тӯб расида натавонист ва Алиёр Ашурмаҳмадов онро гирифт. дар натиҷа қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Раҳматулло Фузайлов
агар чанд сухан дар бораи қисми аввали вохӯрӣ гӯем, пас гӯем як нав ба назар чунин расид ки вохӯрӣ ҳунарнамоии ҳарду даста баробар аст. ҳоло баъди зарбаи Сӯраб Ҳамидов тӯб аз майдон берун шуд ва футболбозони дастаи Хима зарбаи кунҷӣ корнер мезананд. Рустам Хоҷаев аз ин нуқта зарба мезанад, аз зарбаи кунҷӣ. ҳоло ҳамаи футболбозони дастаи Хима дар минтақаи ҷазо ҳастанд. Алишер Тухтаев хуб бозӣ кард ва Мансур Ҳакимовро Шӯрат Ҷабборов тела дод. Аз ин хотир бозӣ нигоҳ дошта шуд. бозӣ як нав бозии баробар буд. Дар қисми аввал футболбозони дастаи ҳам Хима ва ҳам Регалӣ Тадаз метавонистанд ҳисобро бештар кунанд, вале ба футболбозони ин дастаҳо имконият фароҳам наомад ки ҳисобро тағйир диҳанд ва ҳисоби 2-1, чӣ хеле ки ман дар оғози ин гузориша мо гуфтам, то ҳанӯз боқист. 2-1 футболбозони дастаи Регалӣ Тадаз дар сафи пеш ҳастанд ва агар футболбозони дастаи Регалӣ Тадаз имрӯз ҳам ғолиб оянд, пас ғолиби 4 каратаи ҷоми Тоҷикистон футболбозони дастаи Регалӣ Тадаз аз шаҳри Турсунзода мегарданд. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ Хуршед Маҳмудов ва Ҷамшед Исмоилов зарба мезанад. ниҳоят зарбааш сахт муҳофизатгарон баргардонданд. Шӯрат Ҷабборов суръати бо суръат ин Шӯрат Ҷабборов ба пешҳаракат мекунад. Дилшод Восиев, ду нафар бозингарони дастаи мунтахаби ҷавонон, ҳам Ҷамшед Исмоилов ва ҳам Дилшод Восиев. ва Дилшод Восиевро Ҷамшед Исмоилов аз пой зада афтонид ва ҳоло дар ҳайати дастаи Регалӣ Тадаз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои бозингари рақами 8 Низом Раҳимов ба майдон таҳти рақами 15 Раҳмоналӣ Баротов мебарояд. Раҳмоналӣ Баротов боз як бозингари узви дастаи мунтахаби ҷавонони кишварамон ки ба Ҳиндустон сафар хоҳанд кард. ҳоло Рустам Хоҷаев барои задани зарба тайёрӣ мебинад. 7 нафар футболбозони дастаи Хима дар минтақаи ҷазо ҳузур доранд. ҳоло онҳоро шумо мебинед. Зарба зада шуд. имконият ҳаст. Додов хеле хуб бозӣ кард. бо як ҷасти зебо тӯбро баргардонид ва тӯб аз баъди зарбаи Шӯрат Ҷабборов аз майдон берун шуд. хуб дӯстони гиромӣ, пеш аз оғози бозии имрӯза, бозии финалии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии пойтахт расми бошукӯҳи таҷлили дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ки ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гирифтанд баргузор гардид. дар ин ҷо намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон бо сарвари Сӯраб Қосимов, раиси кумитаи варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Абдулвоҳидов футболбозонро табрик гуфтанд ва сипас ба футболбозони навраси мо тӯҳфаҳо аз ширкатҳои гуногун, ҷамъияти Интурист, Тоҷик Телеком, МЛТ, ҳамчунин аз ҷониби ширкати Химаи шаҳри Душанбе супорида шуданд. ҳамлаи футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе Дилшод Восиев саргарми фиреб додани рақибон аст. Хоҷаев, Шӯрат Ҷабборов зарбаҳои хуб дорад. зарбаи сахт ба Иброҳим Рабиёв бармехӯрад. боз як зарбаи дигари Ҷамолиддин Оев каме баланд аз дарвоза берун рафт ва ҳоло футболбозони дастаи Регар тӯбро ба бозӣ медоранд. ҳамин тариқ кумитаи миллии олимпӣ тӯҳфаҳои худро супорид. як рӯз пеш кумитаи варзиши мамлакат қадрдонӣ карданд. дар ҳақиқат меҳнати наврасони мо, бачаҳои мо бисёр ҳам арзишманд аст, зеро дар таърихи футболи ҳам ҷаҳону Осиё ва ҳам Тоҷикистон ва ҳам собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ аввалин шуда футболбозони навраси тоҷик ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гирифтанд ки ин шарафи бузург аст. дар ин ҷо Агро Инвестбонк ҳам ба кӯмаки ҳам Федератсияи футбол сарпарасти кулли Федератсияи футболи Тоҷикистон шудааст. Тоҷик Телеком, инчунин ширкатҳои МЛТ, Хима ҳамчунин ба дастаҳои футболи кишварамон кӯмаки худро мерасонанд. ин ҳам як сазовори таърифу таҳсин аст, зеро ба наздикӣ боз дастаи мунтахаби ҷавонон ба бозиҳои финалии ҷоми Осиё меравад ва дастгирӣ аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон хеле зиёд карда шуд ва гумон мекунем ки боз чунин дастгириҳо зиёд хоҳанд шуд ва дар навбати худ ҷавоби футболбозон ба ин дастгириҳо бозии хуб
шарафи тоҷикистонро баланд бардоштан аст. оё дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. аз оғози вохӯрӣ то ин дам 20 дақиқа паси сар шудааст. ҳисоб то ҳанӯз 2-1 ба фоидаи футболбозони дастаи регари тада аст. дар варзишгоҳ имрӯз дӯстони гиромӣ ҳаво мусоид ба бозӣ аст, чунки офтоб нест, ҳаво абрнок аст. тақрибан мо гумон кардем ки борон меборад, вале то ҳол борон наборидааст ва табибон ҳам барои гӯем кӯмак расонидан ба Иброҳим Рабимов ба майдон баромаданд. бо бозӣ он қадар дуруст намегузарад. танҳо ба Алиёр Ашурмаҳмадов ва Шуҷоат Неъматов довар дар бозии имрӯза кортҳои зарро мансуб донист ва ҳоло футболбозони дастаи регар бояд тӯбро ба бозӣ дароранд. Наим Носиров, Сӯроб Ҳамидов, ҳамлагари дастаи химаи шаҳри Душанбе дар кадрои шумо буд. Наим Носиров, зарбаи Наим Носиров ба минтақаи ҷазо ва Александр Муканин дар ин ҷо тӯбро медорад ва барои ӯ барои доштани ин тӯб душворие набуд. дар мавсими имсола дастаҳои Хима ва регари Тадаас бо ҳам ду маротиба дар чемпионати мамлакат вохӯрданд. Одилҷон Эргашев дар кадрои шумо ду маротиба вохӯрданд. як маротиба регари Тадаас дар шаҳри Турсунзода бо ҳисоби 3-2 ғалаба кардааст. дар шаҳри Душанбе бошад дар бозии ҷавоби регар бо ҳисоби 1-0 зафар ёфт. боз Наим Носиров зарба мезанад. Пирмурод Бурҳонов ва Ҷамолиддин Оев бо Дилшод Восиев. Ҷамшед Исмоилов аллакай ба тӯб соҳиб шудааст. Раҳмоналӣ Баротов тӯбро мепурсад ва ҳамин тавр ҳам ҳаст. тӯб ба ӯ мерасад. Хуршед Маҳмудов зуд ба пеш ҳаракат мекунад. имконияти ҳамла барои Хуршед Маҳмудов буд. Ҷамшед Исмоилов холӣ аст, вале чӣ хеле ки мебинем Баротов тӯбро ба Ҷамшед Исмоилов ва ё худ Хуршед Маҳмудов намедиҳад. ҳамлаи футболбозони дастаи Хима, Ҷамолиддин Оев, боз зарба идома меёбад. Алиёр Ашурмаҳмадов ва маротибаи дигар Иброҳим Рабимов хеле моҳирона ин тӯбро бармегардонад. Мансур Ҳакимов ва Раҳматулло Фузайлов. Мансур Ҳакимов хато кард ва ҳоло мебинем ки довар ба ин иштибоҳ, хатое ки Мансур Ҳакимов кард, чӣ чорае мебинад. хуб, як зарбаи ҷаримавӣ. Умед Ҳабибуллоев хато. Ҷамолиддин Оев, боз хатои Ҷамолиддин Оев буд ва боз муҳофизатгарон Наим Носиров хуб бозӣ кард. шумораи мухлисон дар бозии имрӯза тақрибан 10,000 аст. ҷои нишаст бошад дар варзишгоҳи марказии пойтахт 23,500 нафарро дар бар мегирад ва мо шоҳиди он будем ки чӣ гуна ин варзишгоҳ дар бозиҳои дар рӯзи таҷлили иди истиқлолият пур шуда буд ва баъдан дар вохӯрии ситораи эстрада Ораш ки мо ин варзишгоҳро саросар пур дида будем. ҳоло футболбозони дастаи регари Тадаас Алишер Тухтаев тӯбро ба бозӣ медорад. Пирмурод Бурҳонов, Ҷамшед Исмоилов, дар ин ҷо Ҷамолиддин Оев лад бардошт ва ҳамчунин Ҷамшед Исмоилов низ ба замин хобидааст. дувар ҳоло даъват ба амал меорад ки ин варзишгоҳи футболбозон аз ҷои худ хезанд. Ҷамолиддин Оев ҳоло аз ҷои хестааст ва саломат бозиро идома медиҳад. Раҳматулло Фузайлов, Умед Ҳабибуллоев ва тӯб ниҳоят бисёр сахт зада шуд ва дар ин ҷо хатои Умед Ҳабибуллоев, пушти пой ва Иброҳим Рабимов, бозингари дастаи мунтахаби ҷавонии кишварамон ки дар ҳайати дастаи
мунтахаби асосии мамлакат дар бозиҳои челленҷ кап аз худ маҳорати ниҳоят баланд нишон дода буд ва чандин голҳои ӯро мо дар Бангладеш дидаем. Наим Носиров, Пирмурод Бурҳонов ва дар ин лаҳзаҳо бозӣ он қадар гӯем тезутун намегузарад. Баръакс футболбозон мисли он ки ором бошанд барои задани гол вазъиятро дар минтақаи ҷазо вазнин намекунанд, суръатнок тезутун намекунанд. ва дар ҳайати фикр мекунам ки дар ҳайати дастаи Хима ҳам бояд хати ҳамлаи даста пурзӯр карда шавад. дар ҳайати ин даста боз ҳастанд бозингароне ки метавонанд хати пеши дастаро пурқувват кунанд. Мансур Ҳакимов хеле хуб ба тӯбро ба Хуршед Маҳмудов партофт. Аллакай тӯб насиби футболбозони дастаи Хим аст. Умед Ҳабибуллоев, Субҳон Хоҷамов. номи ин бозингароне ки ҳоло мо ба забон меорем ҳам аз ҳисоби дастаи Хима ва ҳам аз ҳисоби дастаи Регри Тадас инҳо беҳтаринҳоянд дар ҷумҳурӣ. Суроб Ҳамидов танҳо буд, метавонист тӯбро ором гирад ва ба пеш ҳаракат кунад, вале ин корро накард. Додов сахт тӯбро ба пеш мезанад ба сӯи Пирмурод Бурҳонов. муҳофизатгарон дар ин ҷо бештар ҳастанд, шумораашон зиёд аст ва ҳоло шумораи 17 дастаи Хима сахт тӯбро ба пеш мезанад. Оев, Тухтаев, боз Неъматов ва боз Дилшод Восиев. Дилшод Восиев дар қисми аввали вохӯрӣ ниҳоят бозии хуб нишон дод, фаъол буд. Дар қисми дуюм алҳол ӯро ба ҳуҷум даъват намекунанд. Ашурмамадов, Восиев зарбаш ба минтақаи ҷазо. довар нишон медиҳад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. муқобили Додов ба назарам қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. ҳоло Баротов, Иброҳим Рабимов 4 нафар муқобили 4 нафар қати дифоъ. Баротов хеле хуб зарба мезанад ба сӯи минтақаи ҷазо. дар ин ҷо Мансур Ҳакимов хуб тӯбро дошт ва зарба мезанад. дар ин ҷо Оев аз дарвоза дифоъ мекунад ва Хуршед Маҳмудов ҳоло тӯб ба дасти Дилшод Восиев бархӯрд. зарбаи ҷаримавӣ ба сӯи дарвозаи дастаи Химаи шаҳри Душанбе тақрибан аз масофаи 35-40 метр. аслан зарбаҳои ҷаримавиро дар қисми аввал Ҷамшед Исмоилов ба иҷро расондааст. ҳоло бошад боз ба ӯ мегузоранд ки ин зарбаи навбатиро низ ба иҷро расонад. Ҷамшед Исмоилов ва 4 нафар ҳамлагарони дастаи Регар дар минтақаи ҷазо. тӯб баргашт. боз Фарухчориев муҳофизатгар ба хати ҳуҷум омадааст. Тухтаев намегузорад ки ба тӯб Шуҷоат Неъматов расад. футболбозони дастаи Регар саросима нестанд, зеро вақт ба ҷониби онҳост. 2-1 натиҷаи вохӯрии финалии ҷоми Тоҷикистон ба дасти онҳост ва онҳо фурсат доранд вақтро кашол диҳанд. ҳоло дар маркази майдон як нафар бозингар лад бардоштааст. Раҳмоналӣ Баротов дар экранҳои шумо, Иброҳим Рабимов ва дар ҳайати дастаи Регри Тадас боз бозингар иваз карда мешавад. мо мебинем ки дар ин ҷо Абдуллоев барои ба бозӣ даромадан тайёрӣ мебинад. Аббос Абдуллоев ягона легионере ки дар дастаи Тоҷикистон бозӣ мекунад дар ҳайати дастаи Регри Тадас аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, аз дастаи Нефчии Фарғона ба дастаи Регар омадааст ва ӯ Мансур Ҳакимовро иваз мекунад. ин ҳамлагар Аббос Абдуллоев бозиашро мо дидаем, бозии хуб мекунад ва чанд голро аллакай ба дарвозаи дастаҳои лигаи олии чемпионати мамлакат задааст. хуб дӯстони гиромӣ, мо дар бораи чемпионати мамлакат ба шумо чизе нагуфтаем, зеро
вақти он ҳам ҳаст ки дар бораи чемпионати мамлакат ба шумо ҳарф занем. ҳоло баъди ин ҳамлаи дастаи қима Сӯроб Ҳамидов зарба мезанад. муҳофизатгарон бармегиранд. Иброҳим Рабимов, Аббос Абдуллоев оне ки нав ба майдон баромадааст. Раҳмоналӣ Баротов як паси хеле зебои пушти пой. Эргашев, Аббос Абдуллоев хеле хуб аз умед гузашт. Пирмурод Бурҳонов, Хуршед Маҳмудов дар ҳолати хуб аст. бояд пештар Пирмурод Бурҳонов тӯбро ба Хуршед Маҳмудов мепартофт, вале ин корро накард. Хима ба пешҳаракат мекунад. Восиев аз канори рости майдон. хато, вале Восиев боз ба тӯб соҳиб мешавад. ба минтақаи ҷазо ворид шуданӣ аст. тӯб ҳолати ғайрибозӣ, офсайд. довар нишон медиҳад ки дар ин ҷо Шуҷоат Неъматов дар ҳолати офсайд қарор дошт ва аз ин рӯ ҳоло дар ҳайати дастаи Химаи шаҳри Душанбе ҳам бозингар иваз карда мешавад. Сӯроб Ҳамидов майдонро тарк мегӯяд ва ба ҷои ӯ бозингари ҷавон боз як нафар узви дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон Комил Саидов мебарояд. Комил Саидов дар ҳақиқат бисёр ҳам футболбози чолок аст, ҳамлагари чолок аст. борҳо дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон аллакай бозӣ кардааст. дар ҳайати дастаи ҷавонон бошад, хуб бозиашро ҳамаи мухлисони футбол дар варзишгоҳи марказии муқобили дастаҳои Ӯзбекистон ва ҳамчунин дастаи Покистон тамошо карданд. Регар ба ҳуҷум мегузарад. Раҳмоналӣ Баротов ба минтақаи ҷазо ворид мешавад. хеле хуб як зарба мезанад ба Пирмурод Бурҳонов. дар он ҷо касе нест. зарба баланд буд. Ҷамолиддин Оев. хуб дӯстони гиромӣ, биёед як ба ҷадвали чемпионати мамлакат байни дастаҳои лигаи олӣ таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи Химаи шаҳри Душанбе ҳанӯз дар зинаи аввал қарор дорад. ин даста 18 бозӣ гузаронидааст. дар 13 бозӣ ғалаба кардааст. дар 3 вухӯриро мусовӣ анҷом додааст ва дар 2 вухӯрӣ танҳо ба мағлубият дучор шудааст. 43 гол зада 14 голро аз дарвозааш гирифтааст. соҳиби 42 имтиёз мебошад. дар зинаи дуюм Вахши Қурғунтепа бо 12 ғалаба, 2 бохт ва 4 мусовӣ бо 38 имтиёз дар зинаи дуюм аст. дастаи Регали Тадас баъди гузарондани 16 вухӯрӣ дар 12 тоаш ғалаба кардааст. як бозиро мусовӣ анҷом додааст. дар 3 вухӯрӣ мағлуб шудааст. 36 гол зада 10 голро аз дарвозааш гирифтааст ва бо 37 имтиёз дар зинаи сеюм мавқеъ дорад. ҳамлаи футболбозони дастаи Хима муҳофизатгарон ин ҳолатро низ бартараф мекунанд. дар зинаи чорум бошад дастаи Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. ин даста 15 бозӣ гузаронидааст. 10 вухӯриро ба нафъи худ анҷом додааст. як вухӯриро мусовӣ ва дар 4 вухӯрӣ шаҳди бохтро чашидааст. 25 тӯб зада 15 тӯбро аз дарвозааш гузаронидааст ва соҳиби 31 имтиёз мебошад. футболбозони дастаи Регар хуб дифоъ мекунанд. Хуршед Маҳмудов хеле хуб. дар ин ҷо Рустам Хоҷаев қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло дар кадрҳои шумо Раҳмоналӣ Баротов ва Хуршед Маҳмудов. то анҷоми вохӯрии финалӣ барои ҷоми Тоҷикистон вақти кам боқӣ мондааст. ҳанӯз ҳисоб 2-1 ба фоидаи футболбозони дастаи Регали Тадас ва ҳоло довар нишон медиҳад ки бояд Александр Муканин аз назди дарвозааш тӯбро ба бозӣ дарорад. ҳолон ки довари канорӣ ёвари довар Эшматов нишон дод ки бояд футболбозони дастаи Регар тӯбро ба бозӣ медороварданд. ҳоло Ҷамшед Исмоилов аз канори чапи майдон ба пеш ҳаракат мекунад. хеле зарбаш хато буд ва ҳоло баъди он ки тӯб ба дасти футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе бархӯрд, довар аз ин нуқта ҳоло зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад.
зарбаҳои ҷаримавӣ дар вохӯрии имрӯза хеле зиёд буданд. Хуршед Маҳмудов ва Аббос Абдуллоев барои задани ин зарба тайёрӣ мебинанд. Дар назди онҳо боз Фаррух Чориев ҳам истодааст. ҳоло бубинем ин зарбаро кӣ мезанад. Каме бошад нисбат ба қисми аввал, қисми дуюми бозӣ заифтар мегузарад. Бисёр зарбаи хубӣ. Аббос Абдуллоев мукайн дар ҷои худ буд ва бо як ҷасти зебо дар остонаи дарвоза ин тӯбро дошта гирифт ва зуд ба пеш мезанад. ҳоло аллакай бубинед Аббос Абдуллоев ба қафо омадааст. ин ҳамлагар ба пеш ҳаракат мекунад ва дар навбади худ Дилшод Восиев тӯбро бо дасташ бозӣ кард. аз ин хотир довар ин вохӯриро нигоҳ дошт ва футболбозони дастаи Регри Тадаз ҳоло тӯбро ба бозӣ медоранд. дар вохӯрии имрӯза дӯстони гиромӣ футболбозони дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ҳам ширкат доранд. бори дигар онҳоро мо бо ба даст овардани медалҳои биринҷии ҷоми Осиё табрику муборакбод мегӯем ва офарин мегӯем, ки тавонистанд ки ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гиранд. онҳо шарафи ҳам Осиё ҳам Тоҷикистонро дар бозиҳои ҷаҳонӣ ҳимоя мекунанд. 5 даста аз Осиё бозӣ мекунад, як даста соҳиби майдон аст. ин дастаи Кореяи ҷанубӣ, ҳамчунин дастаҳои Сурия, дастаҳои Ҷопон ва Кореяи шимолӣ низ ба бозиҳои финалии ҷоми ҷаҳон рохат гирифтанд. ин дастовард чӣ хеле гуфтем дастовари тарихӣ аст. хуб, мо боз хоҳем дид ки чӣ гуна наврасони мо дар бозиҳои ҷаҳонӣ иштирок карда метавонанд. Одилҷон Эргашев ҳоло капитани дастаи Регри Тадаз тӯбро бояд бо дасташ ба бозӣ дарорад. ӯ ин амалро ба Баротов мегузорад. Раҳмоналӣ Баротов, Аббос Абдуллоев, Хоҷаев, боз Одилҷон Эргашев ва тӯб аз майдон берун шуд. бори дигар ба таваҷҷӯҳи онҳое ки гузориши моро аз қисми дуюм тамошо мекунанд мерасонем, ки шумо бозии финалии ҷоми Тоҷикистонро бо ширкати дастаҳои Химаи шаҳри Душанбе ва Регри Тадаз тамошо доред. бо либосҳои сафед футболбозони дастаи Регри Тадаз ва бо либосҳои кабуд обӣ футболбозони дастаи Химаи шаҳри Душанбе дар майдони марказии пойтахт ҳунарнамоӣ доранд. ҳисоб 2-1 дар соли пеш футболбозони дастаи Регар. агар ба таърихи ин бозиҳо назар кунем, пас футболбозони дастаи Регри Тадаз метавонанд маротибаи 4 ин ҷомро ба даст оранд. ҳоло Рустам Хоҷаев қоидаи бозиро вайрон кард ва довар аз ин нуқтая баъди он ки Раҳмоналӣ Баротов зада аз пой афсонида шуд, зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. кадом дастаҳо соҳиби ҷоми Тоҷикистон шуданд? албатта дастаи Помир соли 1992, Ситора соли 1993, Равшан соли 1994, соли 1995 Пахтакори Ҷаббор Расулов, соли 1996-97 Вахш, 98 Хуҷанд, 99 ва бисёр ҳам зарбаи хуби Ҷамшед Исмоилов каме тӯб аз дарвоза баланд ба беруни майдон рафт. соли 1998 ду маротиба бозии ҷоми Тоҷикистон гузаронида шудааст. мавсими соли 97-98 Хуҷанд ғолиби ҷом шуда буд ва баъдан 98 Варзоби Душанбе, соли 99 боз Варзоби Душанбе, соли 2000-2001 Регри Тадаз, 2001-2002 боз Регри Тадаз, соли 2002 Хуҷанд, 2003 Вахш, соли 2004 Авиатор, имрӯза Парвози ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва соли 2005 боз Регри Тадаз. хуб, агар ба ин рақамҳо назар кунем, пас Вахши Қурғонтепа 2 маротиба соҳиби ҷом шудааст. Варзоби Душанбе ҳамчунин 2 маротиба, Хуҷанд низ 2 маротиба ҷомро ба даст овардааст ва дастаи Химаи Душанбе бори аввал дар финали ин ҷом бозӣ мекунад. ҳоло барои вақтро кашол додан ба бозингари дастаи Регри Тадаз корти зард нишон дода мешавад. Хуршед Маҳмудов, Раҳмоналӣ Баротов бо муҳофизатгар ниҳоят хуб аз
Субҳон Хоҷамов гузашт, ҳарчанд қоидаи бозӣ вайрон карда шуда буд, вале идома додани бозӣ мумкин буд, вале дар навбати охир Рамоналӣ Баротов ба ин тӯб нарасид. ҳоло ба Пирмурод Бурҳонов барои вақтро кашол додан корти зард нишон дода мешавад. корти зарди дуюм дар ҳайати дастаи регари Тадаз. умед Ҳабибуллоев ҳоло тӯбро ба бозӣ медорад. дақиқаи 34-уми қисми дуюми вохӯрӣ ҳисоб то ҳанӯз 2-1 ба фоидаи дастаи регари Тадаз. то анҷоми вохӯрӣ бошад, боз 11 дақиқаи дигар вақт мондааст ва фурсат ҳаст барои футболбозони дастаи Хима ки ин бозиро мусовӣ кунанд. ҳоло дар ҳайати дастаи регари Тадаз боз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои Алишер Тухтаев таҳти рақами 12 ба майдон яке аз гӯем футболбозони кордидаи дастаи регари Тадаз Абдулло Умарбоев мебарояд. Абдулло Умарбоев бозингари сертаҷриба дар ҳайати дастаи регари Тадаз муддати дароз аст ки бозӣ мекунад ва ҳоло ӯ ҷои худро ба ҷавонон додааст. дар навбати худ барои даста кӯмаки ӯ ҳанӯз зарур аст. бояд ин бозингар дар ин ҳолате ки регар барои ҷом бориза мебарад, ба даста бояд кӯмак расонад. Ҷамшед Исмоилов, Хуршед Маҳмудов ва Шӯҳрат Ҷабборов. довар ки дар наздикии ин ҳолат буд, ҳоло нишон медиҳад ки қоидаи бозӣ аз ҷониби Шӯҳрат Ҷабборов вайрон карда шудааст. боз дӯстони гиромӣ, мо шумо имкон дорем ки 10 дақиқаи дигар вақти асосии ин бозиро тамошо кунем. барои чӣ вақти асосӣ мегӯям? зеро дар вохӯрии финалӣ ғолиб ҳатман лозим аст ва ягон даста аз ин ҷо бемағлубият аз майдон нахоҳад рафт. яке бо ғолибият ва дигаре бо мағлубият. аз ин рӯ ҳисоб ҳоло 2-1 аст ба фоидаи дастаи регари Тадаз. агар ин ҳисоб то анҷом идома ёбад, пас регариҳо чорум маротиба ҷоми Тоҷикистонро ба даст меоранд. агар ҳисоб баробар шавад, он вақт вақти шояд иловагӣ ҳам таъин карда шавад. ҳоло ба майдон ба ҷои Шуҷоат Неъматов таҳти рақами 9 Вафо Толибов мебарояд. Вафо Толибов ин бозингар ҳам яке аз бозингарони таҷрибадор, бозингари хуб ки дар ҳайати бисёр дастаҳо бозӣ кардааст. дар ҳайати дастаи Равшани Кӯло бозӣ карда буд, Поиск, қуввои сарҳадии Федератсияи Россия, дастаи Ҳисор ва ниҳоят ин бозингар дар ҳайати дастаи Скапомир бозӣ мекард. сипас ба дастаи Химаи шаҳри Душанбе гузаштааст ва имсол аслан дар ҳайати эҳтиётӣ аст ва чанд дақиқа 10-15 дақиқаи вақтҳои охир ба майдон мебарояд. хуб, акнун мебинем ки футболбозони ба тозагӣ баромадаи дастаи Хима метавонанд ҳисоби ин вохӯриро баробар кунанд ё не. ҳоло ҳамлаи бозингари ба майдон баромадаи дастаи Хима Комил Саидов, зарбаи бисёр хуби Вафо Толибов ва чӣ хеле ки дидем аллакай Вафо Толибов баъди ба майдон омаданаш як зарбаи ниҳоят хуб зад ва боз дар ҳайати дастаи Хима бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои Алиёр Ашурмаҳмадов ба майдон таҳти рақами 6 Алишер Улмасов мебарояд. Алиёр Ашурмаҳмадов бозингари сертаҷриба, вале дар бозии имрӯза бахташ омад накард, натавонист ки ба дастаи Хима кӯмак расонад. хуб, ба ҳар нав ҳоло алҳол ҳисоб 2-1 аст. аз ин хотир агар бозингарони нав ба майдон даромада ба Хима кӯмак кунанд, ҳисоб бояд баробар шавад. Хоҷаев ва Рабимов футболбозони дастаи регари Тадаз дар ин вақт, дар вақти боқимонда бештар дар хати дифоъ ҳастанд. танҳо ҳамлагарон Аббос Абдуллоев ва Пирмурод Бурҳонов дар маркази майдон қарор доранд.
ҳоло бозингари нав ба майдон омада. Инҷо Рустам Хоҷаев ҳоло бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. Вафо Толибов ба тӯб нарасид ва Алишер Додов дарвозабони дастаи Регари Тадаз Комил Саидов ба ӯ мехоҳад халал расонад ва бояд зарба занад. Зарба зада шуд. Алишер ин зарбаро бармегиранд. Хуршед Ҷамолиддин Оев. имконияти ҳамла барои футболбозони дастаи Хима аз канори бубинед аз канори чап буд. Аз канори дар ин ҷо тӯб то ба Алишер нарасид. дар майдон алишерҳо хеле зиёд ҳастанд. Алишер Улмасов, Рустам Хоҷаев, зарбаи хеле хуб. Комил Саидов имконият дошт дар ин ҷо тӯбро ба дарвоза занад. аз фурсати мувофиқ истифода набурд. боз ҳамлаи дастаи Хима. боз Комил Саидов дар минтақаи ҷазо аз бисёр як паси хуб. боз як зарбаи дигари Оев. Зарбаи Оевро Алишер Додов моҳирона дошта гирифт. ва дӯстони гиромӣ дар наздикии ман бисёр рӯзноманигорон нишастанд ва дар ҳақиқат ин бозӣ ниҳоят бозии ҷолиб аст. баъзе барои Хима мухлисӣ мекунанд, қисми дигаре барои Регари Тадаз. мо бошем барои бозии зебо ва фикр мекунам ки ҳоло фурсат ҳаст барои футболбозони дастаи Хима ва мухлисоне ки ба ин варзишгоҳ омаданд. ва Хима агар ҳамаи имкониятҳои ба вуҷуд овардаро истифода мебурд, ҳоло дар сафи пеш буд. вале ҳам дарвозабони дастаи Регари Тадаз ва ҳам хати дифоъ хуб бозӣ мекунанд. зарбаи охирин хуб ин фурсатҳо бубинед дӯстони гиромӣ баъди Вафо Толибов ба майдон омадан ва Комилҷон Саидов каме хати ҳамлаи дастаи Хима пурзӯртар шуд ва бештар ба сӯи дарвоза зарбаҳо зада мешаванд. боз як имконият барои футболбозони ин даста. ҳоло дарвозабон ин тӯбро дошта гирифт ва Вафо Толибов қоидаи бозиро вайрон мекунад. хуб бубинем ки дар ин ҷо чӣ ҳолат аст. як муноқишаи байни футболбозон. ин дӯстони гиромӣ чунин муноқишаҳо дар футбол ҳастанд. мо дар бозиҳои ҷоми ҷаҳон ҳатто чунин ҳолатҳоро дидаем ва мубориза то он қадар пуршидад аст ки ҳар кас эҳсосоти худро нигоҳ дошта наметавонад ва дар натиҷа чунин ҳолатҳо рӯй медиҳанд. ҳоло ҳукми довар Ориф Ҷураевро мебинем. Ориф Ҷураев ҳоло Вафо Толибовро ба назди худ даъват кардааст ва ба ӯ корти сурх нишон медиҳад. Вафо Толибов аз майдон ронда шуд ва боз Ҷамшед Исмоилов ҳам аз майдон ронда мешавад. то анҷоми вохӯрӣ тақрибан 7 дақиқаи дигар вақт мондааст ва боз Комил Саидов ҳам бо корти зард огоҳӣ мегирад. ду нафар бозингарон Ҷамшед Исмоилов ва Вафо Толибов аз майдон ронда шуданд. дар ҳақиқат ин зарурат дошт дар ин вақте ки як муноқишаи байни футболбозон ба амал омад. аз ҳамин хотир ҳоло доварон бо ин ҷазоҳое ки нисбати ин бозингарон мансуб донистанд танбеҳ метавонанд риштаи бозиро боз ба дасти худ гиранд. агар не риштаи бозӣ дар ин ҳолате ки Хима дар варзишгоҳи марказии пойтахт мағлуб шуда истодааст, ҳарчи шуданаш мумкин аст. ҳоло футболбозони дастаи Регари Тадаз Наим Носиров бояд аз назди дарвоза зарба занад. роҳбарони дастаи Химаи шаҳри Душанбе тамоми шароитро фароҳам оварданд ки даста дар мавсими имсола ба ғалабаҳо комёб шавад, соҳиби ҳам ҷоми ҷумҳурӣ шавад ва ҳам унвони чемпионии мамлакат. вале футболбозон чӣ гуна ба ин ҷавоб медиҳанд мо чизе гуфта наметавонем, зеро дар ҳайати гӯем дастаҳои лиги олии бозингарони аз Хима ҳам пурқувваттар ҳастанд. состави ҳайати пурқувват доранд, ҳаяте ки солдида аст, солҳои зиёд бо ҳам бозӣ кардааст. ба ин гурӯҳ дастаи Вахши Қорғонтепа, Регари Тадаз, Парвози Ноҳиӣ, Бобоҷон Ғафуров ҳамроҳ шуда метавонанд.
Наим Носиров ҳоло тӯбро ба бозӣ медорад. нишастгоҳи варзишгоҳ аз ҷониби шимол ва ҷануб кам одаманд. танҳо аз ҷониби шарқу ғарб мухлисон нишастанд. ҳоло Хуршед Маҳмудов зарба ба сӯи Иброҳим Рабимов. Иброҳим Рабимов бо Раҳматулло Фузайлов ва Раҳматулло Фузайлов бо танаш тӯбро мепӯшад ва ба Субҳон Хуҷамов имкон медиҳад ки тӯбро дуруст аниқ ба ҳамдастаи худи аз Шӯҳрат Ҷабборов, Ҷамолиддин Оев, боз Шӯҳрат Ҷабборов дар бозии бо дастаи Вахш. Шӯҳрат Ҷабборов як голи зебо зад. ҳоло Дилшод Восиев, ниҳоят Дилшод Восиев имконияти хуби голзанӣ дошт. дӯстони гиромӣ, Дилшод Восиев имконият дошт ки гол занад. агар зарбааш сахттар мебуд, мо шоҳиди голи дуюми дастаи Хима мешудем, вале ин тавр нашуд. муқобили Алишер Додов боз як вайронкунии қоида ба назарам ба чашм расид ва довар нишон медиҳад ки бояд футболбозони дастаи Регар тӯбро аз назди дарвозаашон ба бозӣ дароранд. то анҷоми вохӯрӣ аз рӯи соати дасти моҳ ҳамагӣ 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст ва гумон мекунам ки довар боз вақти иловагӣ таъин хоҳад кард. вақти зояи рафта ба бисёр бозингарон кӯмак расонида шуд, кӯмакҳои тиббӣ. аз ин хотир на камтар 3 то 5 дақиқа бояд вақти иловагӣ таъин карда шавад. ин ҳам фурсатҳое ҳастанд ки бояд Хима истифода барад, вале истифода намебарад. ҳоло боз ҳамлаи футболбозони дастаи Хима хеле хуб, вале саросема мешавад дар ин ҷо Алишер ва Хуршед Маҳмудов, Иброҳим Рабимов имконият барои Аббос Абдуллоев ҳаст. тӯбро бояд ба Аббос Абдуллоев партояд. ҳамин тавр мекунад Аббос Абдуллоев бо Субҳон Хуҷамов хеле хуб. Абдуллоев тӯбро нигоҳ дошт ва дар натиҷа боз қоидаи бозиро вайрон кард. ҳоло довар ба ӯ корти зард нишон хоҳад дод. ҳамин тавр ҳам ҳаст. Аббос Абдуллоев бозигари нав ба майдон омада аз ҷониби довар Ориф Ҷураев огоҳӣ гирифт. Александр Муканин бояд саросема бошад, зеро вақт кам аст. ва ҳоло мо мебинем ки довар ба бозии имрӯза чанд дақиқа вақт илова кардааст. ёвари Ориф Ҷураев Рустам Холов ҳоло бояд нишон диҳад ки чанд дақиқа, 4 дақиқа ҳамин тавр ҳам ҳаст. чӣ хеле ки мо гуфтем бояд на камтар аз 4 дақиқа вақт илова карда шавад. чизе ҳоло довар нишон медиҳад ки чизе набуд барои Комил Саидов. ҳама футболбозони мухлисони дастаи Хима кӯшиш карданд ки бояд ҷарима зарбаи 11 метра пеналти, ҷазои 11 метра таъин карда мешуд. ин гуна ҷазо аз ҷониби довар ба қайд гирифта нашуд ва бозӣ идома дорад. боз Комилҷон Саидов 4 нафар ӯро иҳота карданд. Иброҳим Рабимов боз футболбозони дастаи Хима ба ҳуҷум мегузаранд. Алишер, зарбаи Алишер Додов бояд тӯбро баргардад. ҳамин тавр ҳам ҳаст. Оев боз як ҳолати дигар барои футболбозони дастаи Хима. Алишер ба минтақаи ҷазо ворид мешавад. боз як зарбаи дигар аз канори рост Дилшод Восиев ва Хуршед Маҳмудов танҳо аз Пирмурод Бурҳонов дар ин ҷо. Хуршед Маҳмудов қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Рустам Хоҷаев ва ҳоло футболбозони дастаи Регари Тадас бояд зарбаи ҷаримавӣ зананд. аз вақти иловашуда аллакай 2 дақиқаи дигар гузашт. 2 дақиқаи вақти талабшуда боқӣ мондааст. ҳоло довар нишон медиҳад ки тезтар бояд тӯбро Одилҷон Эргашев ба бозӣ дарорад. футболбозони дастаи Регарро фаҳмида мумкин аст дақиқаҳои охир аст ва онҳо мехоҳанд тӯбро аз даст надиҳанд. Одил Эргашев танҳо 3 нафар футболбозони дастаи Регар дар минтақаи ҷазо ҳастанд. Хуршед Маҳмудов аз масофаи ниҳоят дур як зарбаи сахт зад. зарбааш хато аз тири дарвоза хеле баланд ба беруни майдон рафт. Умед Ҳабибуллоев боз футболбозони дастаи Хима ба пеш ҳаракат мекунанд. Рустам Хоҷаев
зарба мезанад, Одил Эргашев онро бармегардонад. хуб Алишер Улмасов, Комил Саидов хеле хуб ба боиз дар омаданд ва хати ҳамлаи футболбозони дастаи Хима хеле хуб бозӣ мекунад. зарбаи кунҷи корнер аз канори чапи майдон, яке аз зарбаҳои охирин дар бозии имрӯза. Рустам Хоҷаев ва ҳамаи бозигарони дастаи Хима дар минтақаи ҷазо. зарбаи Хоҷаев зада шуд, имконият буд, вале дар ин ҷо бозигарони дастаи Регар тӯбро баргардониданд ва зуд онро ба пеш мезананд. Ҷамолдин Оев боз хост тӯбро ба минтақаи ҷазо баргардонад, ин тавр нашуд ва хато муқобили Аббос Абдуллоев. футболбозони дастаи Регар фикр мекунам ки дар ин як дақиқаи дигаре ки боқӣ мондааст намегузоранд ки Хима ба комёбӣ муваффақ шавад. дӯстони гиромӣ, шумо гузориши моро аз бозии финалии ҷоми Тоҷикистон байни дастаҳои Регари Тадас ва Химаи шаҳри Душанбе тамошо мекунед. ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи Регари Тадас. як дақиқаи охири вақти талаб шуда ва дар ин ҷо довар Ориф Ҷораев нишон медиҳад ки бозии финалӣ барои ҷоми Тоҷикистон ба анҷом расид ва дастаи Регари Тадас бори чорум соҳиби ҷоми Тоҷикистон шуд. мо футболбозони дастаи Регарро бо ин ҷом